ассалому алайкум хонумон ва занҳои хонашин. Чиқаде ки аз сура дида истодаед, ин тӯҳфа аст барои одамоне ки дар каталоги навин бо мо ҳамкорӣ мекунанд. Яъне аз 1 феврал то 19 феврал касе ки регистратсия мешавад ва ҳамкорӣ мекунад, соҳиби ана ҳамин тӯҳфа мегардад. яъне тӯҳфаро чӣ хел гирифтан мумкин? Ба ҳамин рақамҳоро занг мезанед ва директори компания Faberlic ба шумо ҳамаи маълумотҳоро дода метавонад. кор дар Faberlic ниҳоят осон аст. ягон проблема нест. масъалаи кор фарқ надорад шумо дар куҷо ҳастед, дар хона, дар берун, дар кадом мамлакате набошед, кор барои шумо дастрас аст. фақат як телефони мобилӣ дар кор асту интернет. тамом. марҳамат, занг занед ва ояндаи худро бисозед. ассалому алайкум тамошобинон ва ҳаводорони канали мо. имрӯз ҳам дар бозори Корбунем 12 дарвоза 6 рият инҷода омадаги ҳами королевский мраморо марзон шидаган 200 сомон 250 сомон занку 200 сомон шидаган ҳамаи размерош ҳастай расидкаш ҳам бисёрай. баъд як чизи хуби дига ки намо малошира биё ана малошни ҳам аҷибу та я мрамор хатикадаги фақат як свет дори ё чорта свет як чорта свет доштай писташка доштай малошни савс кабуд наметоне ки омада чикнен барои чи ва ё хубишон дагае ки ё фек шудон якнен чанқа шудон моз меган як чанқа шудон баъд ҳамио ҳами сол мода шидагиан беҳад мулоим изурам анагиша нигоҳ кен ранги салатови салатиш бо беҳад хубай беҳад фасон омагай ам чишар чикен ва ё хеле раскашони бошам не ёш ростак ёш неки чиан ростак духтагиан ёш калта короткиан нарх ё 200 сомон дароза неки дарози да дарозана фақат ка тангтар духтагиан ана ё кишо духтагиан бо ядсе киртай дига дори наҷада инаё нархшон чанда 250 инаё нархшон 250 сомон ё стили турецки хатиана стили туркия неки ӯзбекистон духтагиан 250 сомон ям раскрашония нигоҳ карин чанқа калон мешавад то размери чанда дорем 56 то 56 размер авози пакат доран ё метавонед ки дар нами WhatsApp бинависен мо шумода доставка мекунем. амира пештар миёри яташа амира яташа биёрем пештар марҳамат пештар биёр инаи поён шай ин хеле поён шай ай поён хеле гул дорад пои ҷада хеле камтар материал мондагай бо ай болош гузадагай хеле интересне ин акоз да чи нест ҷои кушод нест нишон тем остинош ҳам гул дора пеша на хеле сангои сваровски дора айда тарафи остин дора пуштиш хай чи надора барои метавонед ки дар нами WhatsApp ки дар поён ҳастай ҳамида занг занед мо шумода доставка мекунем. боқи сарбаланду обод бошен. видеоҳои ояндаи моро ҳам тамошо кунед. омада ҳамин ҷа харидорӣ кунед. касе ки ҳамин наметона омада наметона бозор марҳамат занг бизана мо шумода тамоми ҷо ҳам дохили Тоҷикистон ҳам берунаи Тоҷикистон доставка дорем. боқи сарбаланду обод бошен. видеоҳои ояндаи моро ҳам тамошо кунед. худоҳофиз.